ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Хуш омадед ба канали Тахминатиҷи. қадам расид бало нараса. Ман омадам. Малика Бону, Диана Бону. Диана Бонуе. ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. модари Сумайя, хуш омадӣ. лайкора бимонен канӣ. созен хубин ҳама каса шукронаи Аллоҳ соз. ай худат пурсем. раҳмат барои лайк дар WhatsApp. Чӣ? ҳозир Сергей навистем дар WhatsApp. Hamdulillah خوب هستیم. مورم رحمت. خدا همه وقت خوب باشه. محمد گردن تراز کن میزنم موزی کنی. دیانا رحمت پیتونو با پیش. салом хоҳари қадрдонам. ва алейкум ассалом. питоно будроен мега ҳози медрома мега лайкора монен. як кофе кунам. дина хонаи палисоз кардаги малакаи чирк. ҳоли нинича нест. хонаи ман чирк шидай. магарам ҳар рӯз палисоз кунам кухнима. ай дасти ганҷнав муҳаммада. Vena benzene enjove. من بسیار وقت افیروی شما را گوش میکنم. نیکی نمی نویستم. حوزی اومدم کم نویستم. چه باید نمی نویسی؟ На сегодня все, да? Ручкой ему бачам я стискаю. одам бисёр шава хидмат дар байнашон гум мекунам. оҳи ман пешам хидмат. наве фиркуни омда. бачам несквик какао мехарам. ширкати мехарам. майли бачам. Var mı kakaoya bir şey mi? Ой, садикда. Ираки газдамот пряника. Только по-честному. Кто-то улыбается, да? Как? Я фарзанд дорем. Не сета. Худо ба шукр сета. محمد استاد خام شده خورد. چهارمش راه ده. 1 ماه پس خدا خواهد.
салом, валейкум ассалому, че Зайнаб, хуш омадӣ. Сози хуби, саломатиҳо хуб, фарзандосоз. Ҳа. рӯз як программаи iPlay Market скачать кардам ба номером. Регистратсия кардам. имрӯз ай Москва занг задиям. апа чӣ дору мехӯрдӣ вақти так чӣ гузда як дору гуфтам ҳамиҷа гуфтам ай аптека ягон дору нахӯрдам. я урус ба урусӣ майлаш ман ҳамиҷа гӯш мекунам дастархони шома тайёр кунам мардум биёя ифтор. майлаш гап нест. модари Сумайя мега шумо регистратсия кардем қачтун консультатсия гузарондем талхам кафидаки талхата ғам набошае. кудам бисёрши дига газиданро хӯрдам. гуфтум нет нет я админит. худо гирафилтае. хайрия дадаҳанам ягон чиноми бағдод ақлтиқм рус мегирем. я админит это консультация. худое чӣ гуфт дуруст. даҳани урус кандай мегӯяд. здравствуйте. ҳа не талхам кафидак. здравствуйте а ёдам биромадая. номша нагӯ. намедонам чиш бугум дига. худое туям издрасти нагуфтӣ. Здравствуйте. Она гонку в кофе векла. не мани балода сар чунчи программу скачать кардам регистратсия кардам. программаи чӣ буд? кошки ранги ганҷина волк мегуфтум ша. авая бугу программаи пулкоркунӣ. барои ҳавай здрасти гуфта зангат задианда. и докодемо скачат кардай. чӣ мега? пули процент кор мекуна ҳавай. 12 кас зада фроен исса ку қизбон боре гӯш накунен гапа мега.
пул надорум, магане мефурама мега. айрӯи экрани комментариҳои худат гирифт. Гапи мара нахонди админка. Кадоми гапта? Намешавад дига ҳичи хӯрда наметавонам, гушна, ташна. Чака бихӯ ё намефурам? Чӣ ба гушна ташнаи Зайнаб хонум мега? Тактикост. Ки будай дугонаш? Универсал леди София. Созина паджонсоз раҳмат. Худат чӣ хелӣ сози саломатиҳо хуб гӯдако соз. Эви кошки ман тактико шавам ова намехӯраманде мега. Кефир охӣ. Сови. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ассалом ба ҳама. Ва алайкум ассалом Сабрина. Чун кадом сарзадара ёфтаи Сергей ай эфир бурда бошад чӣ чизеша наздан хубай. Раҳмат, шукр, нағз. Худо ҳама вақт нағз бошен. Юлия. Ассалом дӯст. Ва алайкум ассалом. Намеша ҳичи кати. Сергей нахона ки дароновай гап. Ба фикрам Сергей дугона овардагай ба Шуша. Салом ба ҳама. Ва алайкум ассалом Нозаҷон. Хуш омадӣ. Сози хуби саломатиҳо хубай. Чо мекунӣ? 2006. Ключ тяпа мега. Ключ нест. Ман туда наметавонам ключ. Ози хуно хӯрдам, пӯшидам, боҳуй кардам. Ой. Нағз раҳмат. Худатон нағз, саломатиҳо нағз, бачаҳо нағз гаштен. Худо ба шукр моям нағз гаштем инҷода. Алейкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Салом алейкум ба ҳама. Ва алейкум ассалом Закия. Ҳаматон созин хубен, шукронаи Аллоҳ. Охи ключора шавҳарам додагӣ буд иёра. Ман дода наметавонам яги ҷо метия. Иҷа эфириро домравако ном дора. барои чӣ рӯзи дароз эфир намекунед? Вақти ифтор шудааст эфир. Охи ина амин ки гуфтак? Диана гуфтак эфир кун. Макфа бошӣ даст бардор кун мега. Фаҳмо ман бугум чӣ хеле ключ додана. Охи ман намефаҳмам телефона. Ма телефонам поён рава, ман мерам ай қафои телефон. Сеткада мондам. Бия бая овруи чедамонам. Чӣ ман дапшташ?
рӯзи дароз рад кардани як чӣ мешавам эфир нест. рӯзи дароз ман намедонам амин рӯзе ки шавҳарам мебиёд соати амин 3 мехезам чой пойшам метиём ба 6:30 бо кор гиселаш мекунам дигар рӯзи дарозам хе шалпар мешавам намедонам. ба қаблайка раҳмат омӯзиши бизнес хушомаден. созен саломатиё хубай ганҷина ҷогаи парту бачам. ман имрӯз аку манту кардам. ша нақл кунам мемори айхандара. ба худо ба ғайри шумо дигар ягон блогер намефурад. розадорӣ ки ноза хамири мантура шуридам. ноза ман чӣ? ҳар ду дандоз бачам? меморим даи бача ёрдамчӯхи хеле бача ки дора мири кулоб надора ко ики ҷуда буд хамири мантура хондам. ноза ман чӣ меган ноза ҳо ҳоле ки мо бас 19:40 ба ифтор. сови шумо кӣ меган? ноза ман одами наву меган. салом апаи тахминаҷон. ваалайкум ассалом. хамира шуридам ай пешум як пиёла қаймоқ сметана буромад ай гишнагира бояд анаку зур шава зволаша тунукун ранги починак шидай хамираш. сови ту марда кӣ мега? ҳова сови ба фикрам иҷа ҳама занаку номи ту чия мега? ба як зури хамирша тунук кардам хамир дарид фарша дохтум нашид печонда. ба хонумаш накарди охи. ноза э нея мега созен хубе ман очай абдуллоҷон очай абдуллоҷон алиев қурбон али нашнохтум.
шукронаи Аллоҳ соз аз шумо пурсем. Ина Қурбонали Алиев писар ку мега. Очаи Абдуллоҷон буда совешу дорӣ мега. Не ман писар не мега. Очаи Абдулло созӣ мега. Абдуллоҷон шинохтум. номи каналатам хеле буда, агар хато накунам, агар гапа гӯш кунӣ мега. Алҳамдулилло соз беақли чи ту ман шу надорум, ман зан дорум мега. номи ту чиай мега. Салом алейкум ё ман аём хай ман мерам мега. ваалайкум ассалом. ба ҳамаи зволачаҳоро айсар холӣ кардам, айсар зволатуну кардаме полностью холӣ кардам. зволачаҳоро айсар. хайрия дар хонат хуштомадад не. ин соҳиби мара блок кадай мега. чӣ ба? хай зан дорӣ пеши занат шинохӣ мега. рост мегӯй. хонума кардаме актиша мега. ноза не я зан надорум ҳолӣ мега. ноза ман ҳоли майдаюм. дорам гуфтию мега. шӯхӣ кардам. ноза калон солӣ мега. сурати Сабринаи Назрӣ мондагӣ буд ку. 80 сола. хайрия тоқа будам, агар не талерка дозорум чоп. чӣ нависти? Якта дута сета. хай навистаги чизота хондате ман бифаҳмам. чӣ нависти? Ман нефаҳмам, номад инҷо нависти. Пираты? Пираты. 9 сола ҳоли хонда наметона. Бад бегумша. ноза ваҳ мега. кампири пучалая. осторожно. скоро будет 90 сола. Я не знаю, какой знак есть. Я по-русски ничего не понимаю, доченька. Разговаривать умею, я знакота намефаму. Осторожно. Пираты. Пиратов. Пиратов. Мама. Я что, пират, что ли? Нет, я отдельно. Я не знаю. эх, даҷоне. чанд вақт шуд ки дар эфирото набудам. баъд шумо таваллуд кардем, апаҷон. Не ҳоли насиб боша моҳимай, ҳа? Ва ман шудам. ҷога мадохтӣ? Ман шудам. Ин нашуд. хай шид, майли свети зала бикашем, пардаи калона пушем. говорит ки я русӣ намефаҳмам. охи мега ки чимчи бало знакая. ин знакая мега. охи ман знакоро айгиҷо медонам. прямой нависта мерам. свети кухниро куш. марам наметонистам хонда. дар синфи якумим як маълима сарвайрон доштем. да шиочам ай муҳом қапид да парта шапид сарма ба ҳамон булбул борӣ мехондум. توبه. من روسی را می نویسم به خطا می نویسم. انا توچکا ویرگول نقطه خیلی چیزاشو که روچی نه علامتی سکته پکته خیلی هاشو نیم خیلی نویسته رفتم میگیرم. صوفی چی میخندی؟ منی کمپیر با میگم. نوزه هیچی میگم. محمد سیتی زالم ای کخنی را بکش مرا میبینم دامو.
ранги ман буде. Ҳо. бачам якум рӯзи садик рафтак чӣ кардай? Намедонам, хина хӯрда, майкаю турсикати хоравондиям, ана гарданаш каҷала шидай. Мегуфт гардан този ята мезанам, рост мегӯям, хеле дурӯға накун. Мега дурӯға не, дар карестай мега. Авая чӣ шакм? Тахмин видео партофтан сообществамон ман. Аёдам наброя баъд эфир мемонам. Имрӯз ман видео кадаги будам. Ман Диана мега, Софи ман очан. Бабушка. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Накун, нақаб, нақаб. Саҳри мегирем, бё рафтем. Ала мекунем. Бачам кати. Бачам кати, ала. Ай, шарманда. Устар бра, устар, тезка. Буваш ала мекунем. Бассейн беневи. Куҷоба? Бассейн беневи. Привет. Какой привет. Какая? Ман нав видеои шуморо нав дидам. Музик. Музика чай. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Пардаи калона пушена? Ганҷина. Бас света гирён кун бача. Хеле муҳим. Свет кухня не свет зала. Ёз ман Муҳаммада ютубда нишон метим турсиката. Давай. Мезанам. Калтак. Быкыш света нарас. Салом апаҷон, созен кӯдакотон, созен. Ва алейкум ассалом. Шукронаи Аллоҳ соз аз шумо пурсем. Раҳмат. Салом меган, салом. Ягон кас движение накардааст ку? Кани кира хондем дар ҷаҳа? Муслим. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Созен хуб, саломатии хуб, фарзанду ҳама хуб. Ва алейкум ассалом. Муслим чӣ хеле созӣ? Саломатиҳо хуб, корои соз. Ман якум бор эфири апо тақвимҷон яке дуромадам, гуфтаиста буд хезам ширбиринҷ кунам, ки дадам гишна шидай. Чика гарм кунем, табулои гарданаш сачо қамонем, утик куненаш гармогар утик кунем, иншаллоҳ соз мешавад. Ва алейкум ассалом. Ва кӯдака насӯзанем. Нешав. Муҳаммад қарор биши. Имрӯз садик нарафтай, хушим надод саҳри барам. Баъд чӣ? Қар кадай саҳри. Зато наку оддиқая. Оддиқи? Оддиқ не? Нака. Не утик путик кӯдак натарса мега. Ноза чӣ қа механдӣ мега. Хай кампирои 80 сола 90 сола фақат механданд. Протезоя гирифта мондагӣ ози хандида истайда сови. Бирем ширбиринҷ кунем мо мерки ози. Не наметарса. Салом, тахмина конверта чанд сум гирифтен? Ва алейкум ассалом.
конверта 1900 чанд рубл дагирифтам. Наку бачаам. Agar inson тикумане, это ты посадишь на меня. Тахминҷон чӣ кардем? Хоб карточка зирбондам. Ҳамин рӯз хушим надод. Карточка бирён кардаму хӯрдем. Якта самбуса монда буд, ҳамаё хӯрдем. Воймаш нака гармаш мекуна, тамом ака. ҳолиам хелиш мекунем. Дарав нағз мешавам. Апаи тахмин дар вақти ҳомилагитон почаҳотона рагуша мекашад. Айма ҳама хелай да бисёр мекашад, дарде мекунад ки ба худо ҳамин моҳ да сар карда 8 моҳагиштаку рагӯи пом мекашад. Шав яке эззанак табиги яке гуфт турд тест баъд ҳама хел ҷону меброя ба худои талха мекава. аллоҳ модам насиб куна. Омин омин. касера шуфора ба механда ё тобае. тоба ханди шу мекарди чӣ? Чего потерял? Ее штаны. Штаны потерял? Смотри, чтоб трусов не потерял, ладно? Ты сам потерял трусов. Салом алейкум, духтарот созин ҳама каса. Ва алейкум ассалом Гулсимон. Часпид меган. Худут часпидӣ. рӯзаҳо катим нашуда гаштем. ва рӯзахор Анорова хуш омадӣ меган. Кияй Анорова? Гулсимон. хоҳари азизу нозанини ман, туро аз таҳти дил бо рӯзи зодрӯзат табрик намуда, аз даргоҳи худованд бароят тансиҳатӣ, умри дароз ва хушиҳои рӯи оламро таманно мекунам. раҳмати калон акаҷонош. ӯ духтари марад зодрӯзаш медонем кай буд? 21 март. На видео кардам баъд дадам 21 март. Короче, спокойной ночи, сладких снов. Бабуля, куҷо мерай? Касе механд. Хутам форидан шуд. ноза ки ҷо мега. Гулсимон сози ҳамон зани ду худакат будӣ. биё айбари боло гузар мега. худит чӣ меган? апай тахмина ҳамин мекашад рагаша. ай чӣ сабаб бошад? ё бисёриҳо ҳамихелӣ мешида бошанд. бисёр одам мешава ҳомиладорида. баъд агар беҳомиладоридам неки ана шавҳарам ҳамхел пош яду бор кашида буд. ханакаш зада буд. ай ханак мезана ка ҳамхела мешава. хоб мекунен апаҷон? Не. шумо дар кадом шаҳрен? мо дар Обнинск. ай ма анде ҳамаи ҷом рак кашаву ҳомиладор бошам. ифтор кардистам хати кӯдако беҳтарин. Гулсимон ҳамон раиса худакат набуд мега. фаҳмидам апаҷон, раҳмат. бобоҷон чӣ мега? паска дарё дорем мега. Гулсимон худакат бошӣ як баромад кунем мега. чия? ту мультик надидаисти? вои ман накоз мезанамад. қарор бишӣ.
ҳоя партия қатъи ҳаромат карда будам. Дар ёдакат неста? Гули сари сабад мега. намозашро махонам, баъд медаром, гап нест. макияж. Салом алейкум. Ва алейкум барсалом. хуш омадӣ. сози хуби кӯдако соз. худо ба шукр соз. абои тахмиҷон хоҳартон созе таваллуд кард, не ҳули. худо ба шукр соз гаштай. ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. шукр соз, хуш бошӣ, саломат бошӣ дар гирди арча. чӣ хабаро и духтаро ки ҷудиян? ҳамаи инҷа ба ҳамин қамантӯи нимкула печондагӣ ба маззаи ки задум ушакам шава. ба суратша напартофтӣ дар ватсап медидам. ҳабдон лайк апаҷон, раҳмат. ассалому алейкум. 18 лайк. ва алейкум ассалом. осияҷон созен хубен? саломатиҳо хуб? раҳмат барои лайко. хубен? тахмин бо фарзанду. худо ба шукр. апаи тахмин бай хани зани ду буда як шабем қатиш ё немега. ки ҷо шида рафт чи? алҳамдулиллаҳ хубам, раҳмат. ин ютуб пул надодастайку осияҷон? наметия дига? эсиргей дугона овардай ба шуша ё ба хусуша? намедонам мега. мумкин? пеш эфирои ман ҳамин то 600-700 тара одам меомад мерафт. ҳозиро мекушам мебинам 196, 130. ҳам хеле одам кам шидай. ин ҷангро тамом нашид. охи барои ҳавай мегум $200 ҷамъ шидай. ҳане ки ҳавая бигирам. занои дума садқаи эфири мо кунанд. занои дуюма мега садқаи эфири мо кунанд. лови амина гуҷуда бошанд. амина ба фикрам омад я сари эфир дабуд, агар дар боло шидагӣ набоша. оли рамазон дар дастгирӣ нест. макияж ключите мега. салом ҳамо хоҳартон чо кард қати бохчонаш? ва алейкум ассалом. бохчонаш рафтаги айкон нестай. 3-4 моҳ шид. қати хуштомадшам ҷадай хоҳарам. ключа ман наметонам додам мега. хайр суҳбатҳои хуш модар. мерем осияҷон. раҳмат барои дастгирӣ. хуш омадем. аминҷа макваҷони ман боша даст бардораку. тахмина. салом. ва алейкум ассалом. тахмин. мамай светам куш бача. Куш бача ҷон.
ای قطعا پشه هم سوز نگیری اگر ای خدایی قطع پشه جنگ دوره بکش سویتا قطعی ما جنگ کن قطعی کمر جنگ نکده بیو محمد سوزن سلامتیتون خوبای کودکتون سوزن اپا جان مرا بوشاگر شکرانه الله سوز چی بای قطوری کای این رای دیوان دموندگی بودم برنامه شو مرا اگراجت کرده بود کو اپای تخمیلیون اکما گفته بودم چیزی گفته شه چی خپای با فکرم کشته سرش دود دست میکنم نیسته هیچی نمیگه خیلی دکه داشته ای گنجنه جون پاشره گنجنه نیمی محمد چه کرمکی ما این کرمک هم قنگنده های چند ماه گم کردم سایتونا امروز یافتم خرسان شدم که کودکوتنا آوردین تلفنتون نو کردین چی؟ کودکوما آوردم خونه خریدیم خدا بشکر آزی بوینه چهارم شرجدت که داشتیم قربان بای کی بودی؟ سلام علیکم شما نظمی درست می جیانو نظمی درست می ها شناختم کایون شو سلام علیکم و علیکم السلام سوزین تینگین سلامتی و خوب خوش آمدین مو سوز دم میکنه ها دورم میگه 5 تا دورم یک مشتی گیرن شبه خلوص گرزو زنگیر شدم ایرم گرفتگیشم نه تجیده بودم میگه فهمو من تلفنی نو خریدم ایسر подписаться کردم اپای تخمین جانده رحمت ساعتش ما چند اپای تخمینه وازی 19:53 چی حال داره ینگمولو هیچ اشتم اینجا بکر این اکاوی من اپای تخمین جان من رفتم خوب کنم که همسری خوب نمانم با قبر و خوب میکنی ساعت 10 شده اکم سوزه جانو نازمی همه ناز اکتون دینم اومد سری برف امروز اوجده ما پیچر 19:54 یک بوده میگه مور تیجه کده میگه محمد توزی میزنو فهمیدی؟ خودت چه انسان ندی؟ نه خودم نشون میتیم و دمو میترسم تلخو میبروید لباشون همین اتقال کو؟ اینه دستش کتیش موی ترسنده ایسته محمد جی قدی مرا بره
Дина, ман лаҳҷаи Конибудумӣ гап зентина дидам, хандам гирифт. Дагиҷо ман Конибудумӣ дагиҷо гап задам, ҳамин комментарият нахондам. Гулсимо ба дугонат кӯдак дораку сарш ку мега. Салом сӯзен хубен ҳама каса ва алайкум ассалом. Тарсонди дугунома якум бор дидум лаҳҷаи Конибудум. Хай карат хона омадем Конибудумӣ пешвостон мегирум агане. Ҳоким салом. Сӯзи чокайди ягон навигарӣ шид мега. Апаҷон мебахшем бисёр савол метиҳем. Хонатона ба ипотека метиҳен ҳар моҳ чанд ҳазор метиҳен? Ипотека гирифтем 33 000 метиҳем ҳар моҳ. Дина эфир карда яке занако қатъи гап задин. Эфирда набошинам гӯш мекунем баъд шишта. Соз шумо сӯзен не иҷои навигарӣ мега. Ҳоким ман Диана мадам нашидай мега. Дорад сета дорад. Алҳамдулиллоҳ. Ина ки омад? Макфа омад. Салом алейкум сӯзен хубен тахмина апа фарзанду сӯзан ва алейкум ассалом акфаҷон сӯзи тинҷи саломатиё хуб хуш омадӣ шукронаи Аллоҳ мусӯз бра вақти сарма биҷиқ мекун сер намекунӣ пачақи сарма мебурорид. Гулсимо ки ҷо рафтӣ мега. мо ҳам ипотека чанд сол даиш мо ипотекатон? Ипотекаи ман 30 сола ҳаене ки худо хоҳад иншааллоҳ ҳавлимона усто кор карда истай. Ҳамин ду рӯза мехемонда мебардора якум этажа. Имсол дуюм этажа мебардорем ба соли дига криша мришаша маҳкам карда фурӯш да мемонем. Ба фикрам ҳамин 2 сол нашида маҳкамаш мекунем ипотекамона. Худо хоҳад. Акай Ҳасан ба ассалом гӯ бачам. Ина инҷа байна. Муҳаммад шумо назми дуруст мегӯзидӣ. Наз шумо чӣ хел гӯ? Наз раҳмат шумо чӣ хел гӯ? Расмашон нест. Ина ханди судиам. Дими? Гоки наз раҳмат шумо чӣ хел гӯ? Гап зан хона омадаги буданку як гала шоколад овардаги буданку. Намуно хешашмо хеши аташ. Ядам нест. Дар хар киштаги будику. Як гала шоколад оварданку пакетам. Вайдан дурам даркегиндам. Соли наванде. Баъди соли нав. Вай. Навай календар гузашт ко. Вай соли ондан амаким. Ҳамон ми? Тарим гуяфтам дӯста. Дӯста амаким омад. Шинохтиш. Вай. Шукрона хуш бошин тахмина апаҷон саломат бошӣ. Гулсимо ягон бор нашапидем занакбори рост шайбу мега. Дианаҷон хоҳарҷон охи салом надодику? Ассалом гӯ. Ассалом. Макфаҷон апаҷон сӯз мо шумо чӣ ҳол дорен? Куҷо ба шумо мега? Нагӯ. Кадом шаҳр даен? Кӣ? Не нашапидем. Мо рӯ ба рӯ наомадем. Гулсимо ба кадомтона нағз мебина?
худо хоҳад апаҷон ҳамаш оста мешавад. Рост мегӯй. Апаи Макфаҷон номерота тае мегӯяд. Ваалейкум салом. Бит хонамова гӯ. Бит хонамова. Амаким худасан кунӣ. Не, ҷеба, ваё ча мешнавану ту ваё намешнавӣ. Мене. Хонамова бит гӯ. Хонамова бит. Муҳаммад, ман омада шумоя сахт ҷанг карда мемонам. Дидӣ? Мегӯям, ки ман омада шумоя сахт ҷанг карда мемонам. Чувак. Апаи Макфаҷон мега Дианаҷон шукр раҳмат. Ҷонака милоим соз бошен. Ман течета будам бо омадам ғарибӣ. Кӯдак лед кардам. Бо 2 ҳафта шидестай қариб. Ки ҷо шидем мега. Насиб бошад ида мебиём. Ждат кара мешинам гӯ Муҳаммад. Муҳаммадҷон майлаш мо ватон чизои бамазза пухта монанд гӯед. 24-умда идай, чандумда идай? Барои хулиганӣ мекунӣ. Мана мега тура дӯст медорам, намебинӣ. Бисёр қатитум мега бо дилаша намедонам чӣ бошад. Мардаки дузана шайтони рӯи дунё мешавад. Ишда мега ман тура дӯст медорам уране. Ушда мега ман тура дӯст медорам уране. Ина хеле ҳастайда. ин апаи Макфаҷон мадам нашидай мега 23. 23-умдай. Во рӯшон сиёҳай. Агар урашон медида ку сараш медод. Дурӯға мега. Янга мулло ин холаам ай. Кони будуми худамонми? Кадоми? Ки? Муҳаммад Салмон. Салом, шумо читин? Муҳаммадҷон назми таваллуд каридми? Не, ман Карам 23 март буд писарча. Ваалейкум ассалом. Не, ҳоли ман то 24 мая гуфтагиам худо хоҳад. ҳоли як моҳ ҳастед чун? Мегад гаштаи дар дунё дунёи кушод мегад. Дурӯғ мега Гулсимо. Куҷои Москва даин? Тахмина мара мегӯй? Ман Обнинск, Калужская область. Дианаҷонакам зиқ нашав. Иншаллоҳ мешавад то на 21 идай. Чӣ хел? 23-умда рӯза сар шид ку? Кор мерад. Мана тез занг мезанад. Мегӯм занг назан. Мега бисёр ту ба рашк мекунам. Надонам. Гап не, илоҳим нағз кунед. Омин. Кошки омин. Макфа ҷоном номеротона наметен ягон вақт гап занем. Макфаҷон номерота те. Диана видеои хандовар роид мекуна ки мемори ай хандара. Имрӯз чот омада видео роӣ накарди дига Диана.
дианаҷунак ягон ҷуда коммент кунен, и байни ҷамъият да намеша номер монда. Че? Наку бача? Ай. Майли Макфаҷон. номеротона пай тахмина дар рӯӣ кунем. Ман мегирам меша Макфаҷон. О номерон боша агар. О 21 идай мега. Дара пуш. Где пульт? Дар хонаи хунук истодум, ранги Муҳаммадҷон шид гардаме мега. Что в это вид? Шока соз кун ганҷиме. Салом апа назин хубен? Созен кӯдакотан созен. Ва алайкум ассалом. Супермама сози хуби саломатиёт хубай? Фарзандако состен? Чӣ хуш омадӣ? Шукронаи Аллоҳ мо соз. Апаи Тахминҷон диди мардакои берӯи чанд рӯяи мардако ду зана нағз медидай. И ҳамаш дурӯғе. Ана даёнда яв. Видеотона дидам, оли либосои хушрӯ гирифтен иничеба. Оли карзинам пурай оли. Авай пасоби якати камкам гирифтаистам. Мегум ки и карак успед мекунам, намекунам. Дианаҷон, ман ватсапи нав кушодам. Номерӯи апаи Тахминаҷона гум кардам. Тели нав гирифтам. Тели кӯҳнама. Қайсингулам додам. Пришивка задам. Номерошна аёдам бировардай гирам. Нағзсоз раҳмат шукронаи худованд. Майдак чӣ хабар? Калонак шид? Чанд моҳа шидем? Майли Макфаҷон. Кай рӯдон мерен насиб? Пешакӣ мерен ё кин? Не, пешакӣ намерам. Родумо иҷара ҳама ганда гуфтаистай. Ҳамин қариб шиданда мерамда. Уже мо опытнием ку. Ҳамин мерему 10-15 минутда таваллуд мекунем худо хоҳад. Созаи 8 моҳа шид. Ман суратма апаи Тахминҷон дар рӯӣ кардам. Якум бор гуфтам Ҳамида духӣ хайр кунен. Мега воҳ ту зани ягон раиси чӣ? Ман мега марам буромада мега ёд тара мекушам ё қати ман як аёд мемонӣ. Ҳама хекуни соғ саломат таваллуд кунен. Омин, раҳмат.
Салом, тахмина день рождения духтарчатон буд, илоҳинам умри дарозаш зиёд. Ва алайкум ассалом апаҷон. День рождения духтарам буд, неки 21 мана марда буд. Май видеои кӯҳнамай дер видео партофтаистам ку. Аввал видео монтаж кардаги набуд, аввал партофту. Раҳмат. Дианаҷон ранги занои раис метовину хуршиде мега. Гулисимо то ба худо нишонат я бор шум гуфтак мегирам талхам кафид. Гуфтум ман мебурам мерам валлоҳи. Ҳоли хаб карда шиштай. Чӣ гапа кӯинав? Ганҷине дара маҳкам ку зинак табиги бура. Муҳаммад калтак мехӯри ӯзи. Чӣ? Ты турсика тизо намекаши пеши марда? Пуш дара? Макфаҷон зиқ наша ҷонам. Шукронабону хуш омадӣ. Ман тя пропускать кардам. На омадӣ. Хай апаҷон худованд нигаҳбон ту. Гап нестай. Хуш омадӣ. Раҳмати калон барои дастгириёт. Гулсимоҳо агар мана бинӣ ранги гулаки садбарг худо офаридайма. Духтар. Гули садбарг. Макфаҷон як гала гап шаҳрӯи мода мега. Шавҳари манам гуфта будай, неки ӯ бовар накардай. Ви тоба ме ягон бор шавҳари ман намегуфтак, як бор гуфтак ба худо гиря ман мебурам мерам. О, апаҷон рост мегӯ. Воҳ бача Дианаҷон, ман номерота нагирам, бинумта ошиқат шавам. Язнаи бечора чӣ кор мекуна ба бегулакаш? Макфаҷон, ту нармудаӣ мега. Чӣ гап бо шаҳротонда Дианаҷонак? Иҷа чӣ гапай темаи чиай нафаҳмидум. Гули садбаргда ошиқ шида. Худаҷоне. Шукрона ҳамин рӯз ман авиту як чизи зур ёфтам. Ана ҳамин домои худ монданӣ дигари домода будай. Калибели на пана хов рафтагӣ нест гудак. Қати камодош. 7,500 будай. Макфаҷон тарсиду мега. ин акаи Каёншоҳ ки ҷо рафта боша? Нест ягон кас мода ошиқ шава. Шукрона дига мода ҳеҷ ки ошиқ намешава. О, апаи тахминаҷон. Хай ман гули садбарг сафед несту мега сафедаки чашмкабудаки мусрхак. Качатка ҳаст ё хели простояк. Ҳоли суратша мепартон. Да группа. Тобае шӯхӣ мекунам, як зани пуррай дарду мега.
اوه ای کیره میگه خیر کن خواهیم نخواهیم یک روز میریم از این دنیا. برای همین من یگان بار نگفتم ё вая мегӯй ё мана ин савола надодам. Ҳамаш вақту соат нишон медиҳад. Худованд медонад дар пешони мо чӣ навистагӣ. Рост мегӯӣ Гулсимон. бо прастояк набошад ки қинай ҳамсоям дошт поёнгӣ ҳар рӯз бача гирм гирм мега ки 3 моҳ ҳам хов накард бачаам. мега намедонам акам вале рафта мебинам ба мегирам. кошки нар мешидам на нармодаҳора мардакиро нишон медодам. худоё хоҳарам худо ба шукр соз бечора гаштай. моҳаш даромадагӣ 18 када ҳар рӯз бачаша садик мебараву меораву документҳо катидаву тоза гаштай. диана ҷонаке не ҷону мега би ай чӣ о диана саросима менависӣ ҳар гап менависӣ. зикм сояҳора нахарем. чӣ мегӯй? пури клапи набоша апай тахминҷон. мақсади ман ки качалкаш боша биҷунбониш вай овоз надора вообще-то. охи ай хитта сурат биги парто ман ай киҷо медонам. ман ҳаётимда калибела надида бошам. говора буд. говорара то сара ҷумонда мебуромадам. нар нестан касе зани дил мегирад ку номуш чулу лулу мебошад. ҳоло ки пиёнен худтона ҳурмат кунед мардакои дузанаҳоро. окс ҳароид мекунам гап нест. ҳози бачаам ховай свет фаҳмо. шавҳарам мегӯяд аҳд кунем хушрӯ гап занем. агар ман пир шаваму бо ҳам дӯст шидем ман намебахшам мегӯяд. мардаки дузана аз калимаи юнонӣ гирифта шуда маънояш иблиси шайтони заминӣ буда як беобу рӯи ин дунё буда як чулулу. чулулуш чиай бо гапинав. салом ваалайкум ассалом апай тахминаҷон. мегум иққа тез менависам хидма ҳақорат. мегум итта тез менависӣ ба худо компютерае насиб саҳар анализборӣ мерам я кумбурай тари анализ меспорум глюкоза мехӯрӣ мега ӯро чӣ хеле тайёр мекунӣ апа бидони бугум. глюкозаро мегирем 250 грамм ова мерези дар болош аралаш мекунӣ. аввал ай дастат як бор хун мегиранд ва ӯро сразу мехӯрӣ. баъди 1 соати хурда шиданат бо анализ мегиранд. баъд бо 1 соат короче 3 соат мешинӣ да ҳамунҷа чукча. насиб саҳаран
ира шукрона гуфтааста. Ман хиёлам ки Макфа гуфтааста. Аниса бенун нишонай ки пурсимуш мега. Не ина ман медонам. Ура короче тез мехридам ова тайёр мекунӣ ку глюкоза кати. Ура ҳамин 10 минут дар бухӣ ки сразу соата нигоҳ мекунӣ. Кадом соат хӯрдӣ, баъд 1 соат баъд бо анализит мегиранд, ай дастат хун мегиранд. Ай чиликит. Ҳамон бутулкачаҳои майдак ку майдак. Ҳамин 1 стакан охӣ. Ҳамин қаш ширине мешава ки хурдаш намешава. ҳай тобаи темаи Саидара буд кардан бо мардакора сар кардем. Нӯшигирӣ и даҳани беразмере мега. Ма чучули заразит шида киша канда дар даҳани зангир. Холаи пиёни хитарматка мега. Кияй? Ира шумо нашинохтем? Диана ин буд ку? Ана ҳаваяй. Бача 3 соат маи кӯдаки майда кати чӣ хеле мекунам. Ҳама хелаёхе. Тоба гап занед мондаёхе бо тан намегирам. Кира мегай. Салом алейкум апа. Ай шумо ячи пурсам ҳами глюкоза. Боша пас неай мега. 65 боша. Ва алейкум ассалом. Намедонам 65 чанд боша. Ба фикрам нормальная ҳамин ки шукрона. Дианаҷон не гап задан гир. 20 одам тамошо карда 6 тиян меган. Аммо қити майдачара прио кунам даҳона тайёр кунам. Барам глюкозаро даҳмо. Не хоҳем хонатон да будоза аралаш кардам баклашкача да бики бра. 9 сол шид зиндагии ширин дорам. Шукронаи худо. Фақат ба Аллоҳ меҳрубон такя карам халос. Шинохтам ма гулаки эфирай мега. Гулсимо пеши вай чанқа пас мерава башуд. Гулсара салом. Ва алейкум ассалом. Мара меган диета кун. Марам гуфтам ман ҳичи накардам. Ҳар сол пас мерад. Бача кони будуми ку мега. Я ватсап дорум ку мега. Медрум бо. Киҷо мерай ту? Шӯи кадомеш арӯз дорад чӣ балои ҷамида. Не занг гирифтания чиям. Чӣ ба дурӯғ мегӣ дар ҳамин рамазон худо тоба пеши худованд чӣ дурӯғ мегӣ? Кира мегӯй бону? Тахмина шалпар шиди ай хондана. Не ба ҳавас хондаистам апаҷон. ва худо сабр бита. рафт расид. хона дай.
шун мега ту борин занаки бадқаҳра надидам мемега. ҳоли рӯзи душанбе насиб боша Ӯзбекистон меравам. Шӯи ҳамаш зани дуюм дор намеда. Какой вкусный. Не надоран ҳамаш мега. тахминан баҷон як гинеколог доштем ҳами эфир да киҷо боша ҳамо ман дита дорум ятша номероша медонум ятша не ӯ ки симяй мегӯй ба фикрам кам шӯҳотона зан тенохӣ чо мекини зан дуда. Привет. Привет, зануды. Шаром сафро гурез ганҷина шабача хоб мекарди биши ҷод хоб кун гиризай таксарима ҳо анамура мегум ҳо наёмадестай чанд вақт шид серкорая бечора рамазонда рӯзадор бо ҳар рӯз 19-20 занака тамошо мекунад. зани дур гирифтагиша меқапум сари занша кал мекунам валлоҳи. номерои ҳамура дори апаҷон? Не номери уша не ҳамкурсша дорум ай ҳаму гирифта мешава номеруша. макфаҷон шутун зуқзуқ намекунам меган. хоҳар имрӯз хонаи як дугонаш рафтай зани дуюм айда дугонаш баъд соҳиби хонаву дар кадагишай шуш сундорай ана якум занаш хай гудакдорай дуюм занаш таваллуд намекунад дуюм зан хоҳарма дугонашай ана баъд зани сеюм гирифтай аллакай буғиз шидай бечора ҳами қазӣ хай мега ки ана дугонам ҳомиладор нашидаистай ба фикрам ки айби ҳамон дугонашай хоҳарма ки ҳомиладор нашидаистай зани сеюмаш аллакай ҳомиладор шидай. макфаҷон шуд сари занша кал намекунӣ бо мо мебурора шукронабонуе барои чӣ дианаҷон мега ҳами мардако як брюкшон ду брюкшит зан мегиранд ҳеҷ кор кардан наметонӣ. биё сари мана кал кун мӯҳои дароз дорам шона кардан зур мебиёд шавҳарам намемонад буриданӣ. шаҳром ту бачаи не ана апашка ай ҳамамон калонам ба фикрам. бечораи албадохи зани якум гирифтиш ки кӯдакдор нашид. Не охи зани якумаш кӯдакдорай зани дуюмаш кӯдакдор нест зани сеюмаш зани се гирифта ҳомиладор шида.
салом созен хубен ҳама каса. Ва алейкум ассалом дугонаҷон. Сози тинҷи саломатиё хуб духтарчат соз тинҷ чокади буромади ай больница саломатиё чӣ хелай? Апа чӣ байниса сикат ин хоҳари тинҷ шиштай намедонум дардиш нест ба фикри молим. Ҳа муҳаммад хабкӣ мезанум ози ина дидем занакора якум дуюм бо сеюм о ба худо сеюмшам гирифтай. Муҳаммад озе мехезем шата мехирем номерои ҳамура метонен бигирем тахмина апаҷон як чи пурсим ша бо уд мекунам номероша. Ҳо охи ман тора чӣ хел битим ҳози мара биёр номерома шавҳари ман занаш бо се бача зоидаги ман се духтар. ва соз шукр раҳмат апаҷон ҳо буромадам ай духтур хонада гаштем. хай беҳтарин соз шида бошӣ агар. салом паспорти русӣ дошта бошӣ дар тоҷикистон бо да ягон учёт мемонӣ чӣ хеле мекунӣ мекунам тахминан. Ва алейкум ассалом агар двойное гражданство дошта бошӣ ҳичи намекунӣ. Агар односторонний бошӣ 3 моҳ да як бор регистратсия мекунӣ. дугона тв сози хуби апа духтарча соза ягон навигари ненича нест шукрона салом мега. хе хонат барам муҳаммад хе хобка хобка хора дуборши чӣ хаб кардӣ? И сови прокурор ай прокурор. шукрона як хизмат кунен тонен мега. ман имрӯзи қабли либосҳои зимистона ҷобаҷо кам тобистонара буровардам. ман шута мондаистам отоплениёро ин ҳамин моҳ ба фикру мекушам ку шута қоқ када мондаистам. хоҳартон чӣ ҳол дорам? хоҳарам худо ба шукр гаштай.
моҳиш даромадагӣ нинича таваллуд мекунад. Худоҷон номедтон накунад. Апаҷони қандон икеапа мана мегеме сови ай наметонам худман хуштуманам зане ки хубай фақат насиҳат мекунад, гапҳои хушрӯ мезанад. Ягон бор против ман гап назадай. Худованд умраша дароз кунад. Нав дидем ки якум келин хуштуманша таъриф кунад. Мезанам ози. Хе Муҳаммад хонат бира. Ман телевизорам мекушам. Хе. Иншаллоҳ манам кӯдакдор шава ҳама каса. Дуо кунед. Илтимос. Худоҷон ҳамаи бефарзандора фарзанддор кунад. Ноумедшон накунад. Ҳа? Муҳаммад, хез хона бира. Тез кидафша. Шукрона ман одами навро мега. Дар видеоҳот ҳастай номеро дапаҷон ё номерои нав гирифтен? Не ҳамон номеро ма пешинаи кун. Худоҷон ранги ман соли ишта бо таваллуд кунем ки хонатон овози нинича бироя. Худоҷон номедтон накунад дар ин моҳи муборак. Омин. Салом, сози хуби апаҷон. Ваалайкум ассалом. Шукронаҷон, раҳмат ҷонам. Омин. моҳи дигар дадам мерава. Моҳи май паспортша мегираву мерава. Карочи пенсия намедодиян мерафта. Гуфтам майли. Паспортша яксола регистратсия мемонам нобдуш сухтам бигиракам. Мега пенсия наметия. Ман гуфтам хай агар пенсия наметия агани гуфтам пас яъне пропискат намемонам дар кор нестида паспорт. Ба худам қапулда сухтем. Не 13 сол стажи корӣ дар кор будай. Амам хеле гуфтаистай шиносошо хешомонам нагирифтай. Хай гуфтам набоша вообще паспорт нагирем. Гуфтам бестам унҷода. худо ҳамамона ноумед накуна. Ай хазинаш бенасиб нагардона. Омин. Дар хонаи ҳар яки мо садои кӯдак боша. Омин. Ассалому алайкум. Созен хубин иншааллоҳ. Ва алайкум ассалом Лейла. Омин. Шукрона мега сови. Омин иншааллоҳ. дар ҳаққи мо дуо кунед апаҷон. Меган дуои ҳомиладор мегирад. худо мадам кӯдакдор кунад. Аъзамҷон, ман хиёлам ту бачаи зани? ина иҷада чандта ҳомиладоро ҳастан. ҳама каса дуо мекунем
ки ҳамаи шумоам ноумед нашен. ҳаматона соҳиби фарзанддор кунам. Шукрона чандсолаин мега апа шинохта не Лейла. Занам мега апа тахмина ин нарай мурда. Ҳами совиш ҳаме донам ки бача будай. Ваҳ мега 13 сол шид бефарзандам. Эх, дуҷуне. Оле иншаалло ҳаматон соҳиби фарзанддор мешин. ватсап да мегум. Ваҳ. ватсаби мара дошта боши агар бахай хуласам бихаем. Дадама гуфтам ки ақаллан 1 сол кор кунин официально гуфтам. Ана баха пенсия мада дар кор нест на паспорташ на дигар. Гуфтам агани чӣ ба гуфтам омадем билетора харидем ина бо аку билет мехарам. гуфтам ҳами қаразход кардем документ кардем. эви мем мурумтеду дар ҷон дигар номанаги ман фикр кам духтари мега. ҳоли вазъият безеб ку морид ҳоли бо қарор мебуроранд ки кӯдакои сум наметан. хабка гулсимо хабка хеле гапура гам назан. ман ипотека дорум. азамҷон аллоҳ меҳрубон ба шумо фарзанд насиб кунад. Амин раббил оламин. Амин иншааллоҳ. худо фарзанддорат кунад. Амин. Амин. ман 14 сол шид. худо ба шукр якта духтар дорам. духтарча чанд солае ки дугонативӣ? шунидин апай тахмина ҳамара қабила рафтем ки ҷо? дигар нашудак фарзанд. мисли мо серфарзанд шавед дуо мекунем ноумед набошен. амин амин. ба фикрам 14. Чӣ? Чӣ? ду ҳазору нӯ таваллудаш. Бедокументора. Ай хеле бугуда Лейла хуб мара талха мака фонди. 14 солаи духтаршон ба фикрам. паспорт гирифтак духтарча дугонативӣ? эви бо тарсондим бо гуфтам мара мамахе пага заграни тоҷиким кати мегирехту мерафтум. пе тахминам гирифтак. мегум ҳамин гражданин Россияй ку ина ози бачаи ман 13 солаай. ана 13 солаай 14 солагишда бояд паспорт гирад не ки гражданин Россияй ку ҳам паспорта чанд рӯз да медода боша. ранги Тоҷикистон 10-15 рӯз да мегира ё ки бо 3 моҳ нигоҳ мекунад. апаи дугонаро улугӯшу тамошо мекунам. диди апаи дугона ҳамаи даниёта медону мега. дугонативира гапзанӣ ошмада махқулай влогошда. Алиса звонит, загадка 3 строчки. Миллион, а в тетрадке чхам книгами.
5 روز намегира ваҳ ба худо. А телефон списать мекунӣ? Ганҷинати сиёи бачам. Не. И бибин наметуёхи даиҷа. Мур ҳайвон шикама зади гумша. О, бини миниша шикасти гумша. А никого же нету. А просто мы. Свети кухнира гирион карамо. Показать тебя или нет? Рахмат, хоҳарҷон. Ҳамин говора чӣ бошад дар шави хоб? Говора? Намедонам. Хеву пардаи ғафсака пӯш ба саҳарӣ барвақт мехезем. Хе? Барвақт? Хона торик бошад дер мехезе. Хе? Худоҷон ба хайр боша. Ростӣ ман намедонам. Оҳ, мурдани шикам да сах задӣ. Гумша. Шампуш. Шампуш кашусы. Апай тахмина шинохтем меган неохӣ. Салом тахмина шумо назми бачаҳо назми ваалейкум ассалом. ҳамшаҳри худо ба шукр мо назай шумо пурсем. паноҳи ҳаматон ба худо. ма хоҳ кунам ки саҳар иншалло духтур мерам анализборӣ запис дорум. Гап нест, майли шавои хуш. ҳозир бинен менависам. навис ку. Тоже 20 мешидам нума. Руки 22. Хайр хоҳарҷон, худованд нигаҳбонат боша. Мо ҳама наз гаштем дия. Раҳмат. Россия бемишмо? кира мегӯи шукрона? тахмина хуштоманатон соз шидан, шавҳаратон рафта омадан. Худо ба шукр холам хела хела созай. неоли шавҳарам нарафтай. худам намондаистам. гуфтам кай сабук шидан ба мерай. ҳозир тоқа монда нара гуфтам. раҳмат апаҷони қандул. ҳа, Россияда. шумора охӣ будаиҷа ки ай ҳомила худам худат. Дига ҳечка нест? гап нест. 15. Ки шукрона ба номшад чӣ фикр кардем? ба худо духтарам амин оринҷи дасташ кати яш мош зад шикамам дар карде. ҳардишон ҷураям ку ҳо. арӯзшон чанд рӯз калона якаю. Я моҳай ду моҳай. ма апа мега. ина лейлаям ҳомиладор буда. ине ки ман нашинохтам кияй. Лейла. Одамат 18, лайка 22.
Да. Ой, вайрузи ба лайк. худо ҳоли фикр накардам. Тӯба па эви 16. ҳамин лейла шаф накиш ҳафтолубу го ки ҷӯшидӣ кӣ бо ном талиш кардӣ сари мана гаранг када истӣ кӣ ҳомиладор мега Я в школе так хожу. И автомат. Ой, вайрузи лайк. 15 был, а автомат 30 был. ина ман омадам вақт ки ҷошидӣ ту гуфтӣ эфир кун эфир кардам хита гум кадӣ рафтӣ ҳозир як минутак бестем ҳамон стиралкам да пушокома ҳамаро чӣ кунам кашол кунам миём хе ганҷина света бокаш муҳаммад телефона набина Tu gufti min? İki tu khonde men yani ki. эҳсон ҳабиб иш иншааллоҳ яке ислом ё эҳром мегумшум немега ман ҳабиб ё мустафо Хабиб. Ты как вообще говоришь? ҳамиҷа телефон ма наҷумоа ҷош фаҳмидиам İnşallah canlı Habib nefsi. телефона вообще набардора ҷош ки шатта мехӯри виктория салом апаҷон ваалайкум ассалом напар меғалтӣ шикора А тут тебе много сообщений. Шо я тогда кашол кунам Ты чё, да? чӣ буҷуд А это чиз это. ман кашол кардем
اینجا تست بیا که сообщение پوش بالا و رفت. نه من بیا. خیلی گنجینه تیزه پروتا ایزا نمیگی بشو داریش کن یه تیز کن بکش سیتا Привет. Mana dedim? Mara şun zaten. Gavura tobutay. Mana dedim? Ne? براستی همه خیلی میگن شکرانه سفرزود افیر کرده بکه این تیز زوی شوی مردم شپی گریف کیا این شکرانه باید اخمی جان آخری نمیرتون 34 اختمه همه ها زن داشت میشوی شکرانه مکفا جان نمیروی اپای تخمینه رو بگیر نمیرو تا تشنا ما میگیرم اپا جان قند مکفا میگه جانا جان مایلش ها شوی شکرانه زن یکتا کودک داشت پیشای زنگیریش میگهش قچی شکرانه میکی میگه ها بزیب کن زن شپرتفته باشه میگه ها بچه ببینی نپا میگه کیه لیلا حالا شما همینجا ها میگشتم با فکرم اوچه نظر این عجینه را محقول نکرد زنش دودن کی بچه با شکرانه گریفت میگن سر دودای کن گب نیست سخرانید میکنم حاضر نمیروتونه لیلا خان خدا بابا یک تو تخم خی گفته خی تیشه لایگوش کتی اومدم خوش اومدی اپای تخمینه ماهی چندتون قریب شدین ها ماهی مای خدا خواهد هر سه بچه های من ماهی مای یاتش 10 مای یاتش 21 مای این ایشه نمیدونم ماهی مای کدام روزش نمیدونم تا 24 گفته نکن سیمیچکه خورده در پشت پیچکه شیشتن نویسته ای شون بجویی شو تا گیپنوز کردی ها گنجینه ما 39 недель ва зурку خور اپای تخمین جان یکم فرزند نه چند سالگیتون 24 اینجا همه اینطوری چی بالا اینطوری غریبک سلام علیکم سوزن خوبین همه کسا و علیکم السلام
апои тахминан чизе ки барои рудум даргурай врат мегатон чӣ даргурай? Не ин намегуфта ягон чи ай ҳама пурсида тайёр карда истам. Ҳа беҳтарин ку. Агар дастима капику Викторияҷон, сози хуби кӯдакон созанд. Чӣ ҳол дорӣ? Апаи Тахминҷон да шукрҷон чор таваллуд кардем машоалло. Чӣ ганҷон? тикток ҳатад иҷозат намедиҳад. Тикток мода дар кор нест. Ҳамин шавҳарам мегӯяд ки имо скачат карданта набинум мега. Агар не ман худамам имоя нағз намебинам. Мега имо тикток набинум дар телефонот. Гуфтам охи надорам ҳамин чизора. ҳолиам эфир рафтистай ҳо. Салом духтарако. Ва алайкум ассалом. ганҷи бура 4 сеска бурвардамон бачам. Ай маразилка сари чӣ мехӯрем бад? ҳамин сеска дил ма гирифтанеги. Сосиска. Не, шуи ман ҳам намемонам. ватсапа яки мекушам. ҳо ватсаби ту ду намуд чида мебиёяд ку одама талхаша кафонда. апаҷон, ман карта кардам. Бесплатно таваллуд мекунӣ ё ки не? Гражданство дорӣ? ғарибак Зайнаб, хуш омадед ба канали мо. Апаи Тахмина, панотон ба худо. Бо миён гап нест. Шабои хуш ҳамсоя. манам осол ҳомила будам. худо ба шукр таваллуд кардам дар 34 недел моҳи августа. ва 34 недел ин 9 моҳа нест ку? Одамат лайкат кард. ватсапи ман меган бе документ больница қабул намекунад. мекунад. специально ба фикрам хе больницаҳои бе документ ҳастай, чун питерда ҳастай, иҷара наметавонад. хуш бошӣ. ин 21 нафар 22 нафари кӣ бошад ки дар боло шида ушки гред карда, авқотоя хӯрда, хомшурбора хӯрда. муҳаммад, муҳаммад, мурдани шампуни напанава гирифтай, полни давана рехтай бозӣ кадай. вана ба рехтай хе бимая Пузырьки креми? Оли ман бояд пузирок мекунам вақтша пада. Бурор хонаш сиркун бурава. ова маҳкам ку берун буро. купик.
Köpük? Aha. Min romantik köpük dastaşken işte kapı. Mayna xestam o'zim memuravayman. Sveta bukish. Массивно буд меша 40 метроя кадом рӯз нашуд. Охе ба фикрам ки манаки Виктория бача мекунӣ? Не мега. Осмотр бармақалан ягон чи менавистагиста доруваи капилай. Ба нарафтӣ? Ассалому алайкум. Алайкум ассалом. Зуш омадед ба роддоми мо духтаро. Хуш омадед, не? Даже документ надору меган. Да боло қизбоно меган. Мумкин. Чия? Мана чишмам сиёми оку гули чош. Не, коричневый. У меня там, если у меня коричневый, все должно быть коричневый. Угу. А у тебя черный. У меня не черный. Черный. Коричневый, как у тебя. Да. Вот мы махалаками пишем. Духтаро ки айполикистоз зоидай мега. Тоқа админи карта кадом. Тамом. Салом апаҷон, назин созин фарзандо ҳама каса соз. Валайкум ассалом. Тахминабону сози тинҷи саломатио хубай. Мо шукронаи Аллоҳ соз. Виктория илоҳим то икарат эфир кардани апаи тахминара ширинактон соҳ саломат ба дунё биёя. Бо мода ҳадия гирен. Омин. Рӯзтон дар сари мо. Омин. Пузирок эфирои учаш пузирок буд Муҳаммадҷон кардай. Бовар ки безор кадами бача. Шампуни нав ҳоли як бор сарштум чум гирифтай ҳамаро тит-пит рехтай партофтай. Не, ванной полкарас. Не, дастша шуштай. Шампунам тамом шуд. Муҳаммадҷон хулиган бовар кунед. Девонам кардай. Як минут тоқа монед тамом. Хона катастрофа. Ой, на то шампунтон так грифта куточки становится мекат. Ванной альтаки русмека. Яхти собуна грифта ванной пурмукна дуантунтункна. Схонам чекер. Ман духтарма да любим себе документ кадом дайниш карта кадом. Алхамдулиллах. Омин. Рахмати калон. Да. Что нам хапало? Стрелочка. Ничего не доса. Тилишка. Салом апаҷон. Чика бо хабар шуду сай? Валайкум ассалом. Ҳаминҷа ҷанг рафтаистай. Ҳазбулла кани апаи тахмина. Кияй бо? Избирна чанкша. 28 нафар. Лайка. Каншу. 40 из. Ох ты. 29. Да. 24. Вечам плю. Никого. 25. Апаи тахмина айвел бирис мегун заказ кунан. Предоплата мега картама пайваст кунам ё не я советин. Не ман кай ҳамин чизое ки заказ мекунам ку биёя ба оплатид мекунам у мерам мегирам.
نگاه کن. کایون نامش حسبیگ 20. حسبیگ میمونین. کایون شو میگو. تو من نگوش کن. 23 плюс 24 чего вообще? Не отгадаешь. Не, я-то знаю. Ты сама посчитай. 1000 плюс 1000 чего шагами? Гумша тысяча супра. 2 миллиона. То есть миллион плюс Сколько раз? миллион плюс миллион 2 миллиона. А? 2 Ҳама каса миллиона. даст ба дуо бардорен. Ман ҳамеша роддом равам. Не, одам роддомравиша ҳеҷ каса ногуфта мерава ки тез мезоя. Агар ки ҳамара гуфта брай, одамо чашм кати чӣ мекунанд кун? Интизор мешаванд. Ана баъд дер таваллуд мекунӣ. Эх, дуҷуне. Чӣ бада дорӣ ки шиштаин хита нишон те? Няу. Няй. Не будет она себя показывать. И духтари хушномани ман ҷавоб дадаистай. Не будет она себя показывать, мега. Иқа турика япа. Мухлиса бону салом. Ва алейкум ассалом. Охи светора кыштем. Не надо. Хай кухня гирён кон. Гумша светабозӣ накун, ози месӯзонӣ. Омин, омин, худо ба орзуҳот раси тезтарак рави таваллуд кунӣ. Омин. Чӣ хел заказ кунам, пулша при получении товара спорам. Ман наметавонам пеш аймаам наличка месупоридам, баъд борома заказ мекардам. Чӣ хеле ки амин 1-2 моҳ шид, амин заказатя зер мекунам ки бе карта супоридаистам. Ай қабул мекуна бора. Ба борум ки омад, рӯзи расида омадагиш, баъд платид мекунам. Макфаҷон, шумо тав чанден, шавҳартон чӣ мегӯянд? Ваҳдат диловой салом. Валейкум ассалом. Ховен аллакай мегӯянд. Не, оли мо бедор. Мо ҳам хе барвақт ҷога медуроем. Омин, сиҳат саломат таваллуд кунен. Омин. Макфаҷон, иқа ёшак. Киҷода макфа солуша гуфтак. Иқа ёшак бидем ку меша ҳамаш. Иншаллоҳ. Алҳамдулиллоҳ. Манам 97 ман надидам ку. Дианаҷон, ман 97, шеф 92. Макфаҷон, туи за чанд сол шид? Дианаҷон, нӯшугри ёшӣ аллакай айғама пир шидам. 6 фарзанда хук даст супоридам. Аз ҳама мемурам. Макфаҷон, мегӯм амин ана вирус надошта бошӣ. Барое ки хоҳари манам яҳкум кӯдакша кардак. Баъд 8-тай 9-тай ғалтондагда 3 моҳа мешава меғалта, 3 моҳа меша меғалта. Ба худо ба шукр, ина ҳамин 3 тара ҳамин Россияда таваллуд кардаистай. Марам 97, иҷа дугонаҳо бисёр. Викторияҷон, фаҳмо.
зарядом будет чистый. Завтра все кино будете смотреть в 10 утра. Домашние, главные и женские. А душ одинаковые шутны? Дам лайк. Assalomu alaykum opajonim. Va alaykum assalom. Xwari jun. Man 23 shidim. To'yim 4 sol. Xudim 10,000. Shawharim 95. Alijon. Салом алейкум, ва алейкум ассалом. Тахмина апаҷон ҳамаи намуди хун супоридам дар баданам хун созай меган чун худоҷоне баъд ин ҳози ғалтонди гудака ба чанқа пас чӣ мекунӣ? Ана духтур гуфта ки матката дам бите гуфта. Апа ячи пурсим ман духтар майли макасин як бор насл тиҷӣ нарафтен ме макасинет кияй бо номи кияй попушӣ макасин нӯширги саросима шидануд макфаҷон гуфтани буди чӣ гуфтани буди ту макасин макфаҷон ма фаҳмидам иди сюда держи хо Ну я же сплю, не видишь? Не, я не вижу. Я слышу, что ты не спишь. Ваша мама съемки тихая. Тахмина апаҷон куним солам дам гирифтам қариб 2 солам дам гирифтам нашид як ним сол 2 сол и бисёрая 6 моҳ ба фикрам ки бояд матката чӣ кунида ки ҷо ба ҷо шава яке шид яке нашава апа ман 7 моҳа ҳомиладор ҳозир вақто қатъи шавҳарам якҷо мешам камкам нӯширги гапуте духтур рафти музика дем ҳамаш нағз мегам мара якум кӯдакам худам сарфаро намерам метонин ягон сари 7 моҳаи ман дуборам хеле чӣ карда будам кравит кардам ман ай сабаби касал шидам гриппи сахт шидам барои ҳамин ина духтарои дигарора пурс канӣ ман хеле ситуатсияда набудам алиҷон хун сигнал дода ки ина маълима биромад 7 моҳа ина маълима ҷавоб додаистай мега хулиганӣ накунен мега дианаҷон ман аввали кушода шуданаш рафта будам як даромаданаш даҳони дарда қариб $200 месупоридем рӯшонсиё ҳеҷ кор накардан ина ман 4 сол шидам гирифтаистам худоё духтаро майли хай модар иштиёи таом ва соат чанда шумода ки салому алейкум ассалом серьёзно апа ман дар таҷика нестам дар москва ҳастам духтуро иҷа меган ҳамаш нағз ман сарфаро намерам хай духтурош нағз гуфта бошанд значит нағз дар ки ҷоин шумо апаҷон хона да хоб
Не Макфаҷон насл теҷедай 112 ҳозир навқа нест, $200 несте мегам. Насибай акам кӯдак мегирам, дигар метарсам ай ҳомила шудан худам. Келини мо 7 кӯдак вайрон кардагӣ, ҳозир худо ба шукр 2 бача доранд. Зиқ нашавен. Иншааллоҳ соҳиби фарзандои бисёр мешӣ. Ки рост мегӯй. Худо хоҳад иншааллоҳ. Беҳад қинае напирс Макфаҷон, зинда ҷудо якбора не дувайной месӯзӣ. аввал ҷанаҷон қимат буд, ҳозир арзон шидай мумкин. Соат 3:20 апаҷон. Ва Тихо. Повторяй. Последний Суман, салом, валейкум ассалом. последнее предупреждение. Сӯзи шукронаи Аллоҳ соз. Макфаҷон шутон вирус надорам мегам. Апаҷон шукронаи Аллоҳ соз. Суманҷон худат чӣ хеле? Чорташ бача, дуташ духтар буд кӯдакомо. Чанд моҳа мешаванд, ки уже полша медонӣ? Кӯдак сӯзи хубӣ. Кӯдакот сӯзи хуб. Шукронаи Аллоҳ. Меша шукр. Бахтурш чияй? Апаҷон таваллуд кади не ҳоли? Моҳи дигар худо хоҳад. Ваҳ бача калонак ку 5 моҳа. Таваллуд кунӣ. Умин раҳмат. Бахтурш чияй ки Макфа? Ай келини мо дубор дуконекӣ буд. 6 моҳа мешудан, меғалтидан. 6 моҳаам калон. Тахминан апаҷон, ҳатто моҳои саршон ҳаст. Ба худои уже калонан охе. Ман 2 моҳа 3 моҳа фикр мекардам калонак бидиям. Ҳамин эфирда занони кӯдаккадагӣ нисам мара ягон чи фаҳмонам. Худо ба шукр ҳастанд. Просто ситуатсие ки ту доштаи мода нашида охи. Барои ҳамин ман ҳеҷ чиз гуфта наметавонам. Тахмина апаҷон гуфтам шума шӯхӣ кардам. Мор чира фаҳмидан мехоҳен? Мега ман нав кӯдаккадагӣ мега ки хай ку ки бинавис худат. Алиҷон
ина духтаро ҷавобот метиҳам. Бинавис айсар гаптан. Духтаро заряди ман тамом шудааст. Дианаҷон, шумо яшутони қатъи худтон чӣ мегӯянд? Проблема надорен мега? Ман 7 моҳа ҳомиладор. Аввало ҳамаш нағз буд. Ҳозир вақтҳо қатъи шавҳарам якҷо мешавад, кам-кам хун мебиям. Духтаро мегӯянд ҳамаш нағз, аммо ман метарсам. Ҳозир номеротона гирам, ба мегум та мега. Макфаҷон як ҳамкори хуштумани ман ҳам кӯдакош мемурданд. Ҳозир якта бача дорад. Ганҷина ховӣ? Макфаҷон шум созай мегӯянд. Хидмам матка трубкаом соз, тухмдоно систай мегӯянд. Илтимос апаҳо, саволимда ҷавоб диен мегӯянд. Алиҷон, духтур гуфта бошад соз, вай созай. Ҳамаш неким, эҳтиёт кунед. Алиҷон 7 моҳа соз бошад, таваллудам кунед, зинда мемонад. Худо ӯ рӯз накунад. Балнисарам равед, агар дардатон занад, кӯдакатона инкубаторда мегиранд худшон. Ягон ҷом дард намекунад, ҳамаш нағз, фақат ҳамин як проблема тамом. Дианаҷон, ҳозир ба насиб номер тагирам, мегум тая чӣ. Ох, Макфаҷон. Бира беҳтар балнисада хоб кун. Дору ҳаст, ки хунтона ман мекунад. Тахмина паҷон хуб кунен. Монда шуда не мондани зарядам буд чидастай. Али таваллуди чанди мегӯянд? Золотая мама.
Ассалом, духтару, марам дар больницаем. Да ҳақм дуо кунед, илтимос. Ваалейкум ассалом. Ба хайра ухи? Ухи ғарибӣ агар Тоҷикистон пеши оилам мебудам, ҳар рӯз духтур мерафтам. Иҷа як рафтан монда 15,000 рубл мешавад. Документ надорӣ? Мама, худованд шифои комилат амин. Мара ҳамиқа дард мезан. Духтур мега сабр кун, ҳоли вақт дорӣ, ҳамиқа вазбин, ҳолам бад. Алиҷон, хун бисёр бошад, кори қачӣ равен. Сум намегиранд тамоман. Худшон табобат бесум мекунанд. Документ дошта боша агар. Апа хосият чо кардӣ мега? Хосият? Кияй хосият? Ин апай хосият нест. Эфир давом дорам. Не, мебурам ина. Як сол шинав апаҷон меган. Бисду недел ба меғалтида бошад, ҳамон вақт мешавад дузонен ё чиз мемонад. Силиконове курула. Чиз ҳай мемонад. Ман да 20 неделимда мондан 34 таваллуд кардам. Аз дарун медузанд, то матка слабӣ бошадам намеистад. Не бисёр нест, фақат камтар мешавад, тамом. Документ надору меган. Не тахмина апаҷон, ман дуборшид бе документ мерам ба скори бесум хоб мекунам больницада. Икара даже бесум операция кардан беҳтарин. Ҳолям эфир чӣ мега ҳо? Одамам бисёр шида заряда мурдаиста. Ҳамин ҳомиладорида ҳамин рӯз кира тамошо кардам. Манижа Умедуллайку инстаграмда тамошош кардам. Мега ки ма ягон бор мега хобда хирру намекашам. Мега як рӯз мара шу мега ки ту хирру кашидӣ. Бовар накардам мега. Баъд шу мега ана видео кардак мега. На самом деле ман хирру кашидам мега. Як рӯз манам шум нимишаб бедор кард, дастамда зад. Мега хирру накаш. Гуфтам ман ҳаётамда хирру намекашам. Аввай ҳамин рӯз баъд гуфтам ки ин агар не ҳомиладорида мешида. Ҳозир яке гуфтам хобам побам бурдак хирру кашидам, бо натарсем. Апай Тахминҷон, қадамам зур буда. Эфир пири питонҷи. Бабин мана ҳамохелӣ кардан мерам. Мерурам. Амраҳакам мекафам. Бра хока? Я попить пришел. Попить пришел. Нельзя тебе пить.
من از کار خانه اومدم، افیر دوام دارد و تو کار ده بودی؟ منیجه یه لسکی حرامی شو دزدکی ترمیزک. دیانا جان ای من بسیار ایروی عصبم هست. منیجه کی میگه؟ منیجه جانی تاجماما سوپر влог. маква ҷон мегум маткат пастай чӣ? диана ҷон угражай ҳаст мада мега. ҳозир омадам. дагиҷо кор мекунӣ? золотаи мам ҳасту мега. ҳа як нимшарики дигар манижа. алҳамдулилла шумо хутнада моло мехонед мега. супер влог. муҳаммад азаряник ма биёр ку бачаам. агарам у субрам пеши резеткада бишинамака. чӣ мехӯрад? он рӯз касе навистае ки шумо таракан мехӯред, навистае дар комментарияш. батареям заряд надорад, чиша биёр. тахмина шумо ки ҷудаин? чанд қашид нестен ютубда? ман на эфир даромадам. ҳаминҷа даем ку тиҷонда бача. ту зарядники марате у дигариша. и заряд надора бача. намедонам. розетка дур дай хавли мемонам бад. виктория ҷон ҳо ай молорам ай духтарам ай ҳамашон худо тоба безор шуда мемега. лейла ман кӯдаком дуташ ғалт зид дига даёш фақат хондам дамуло худо ба шукр сета духтар дору. мардак мегӯ хез авқот кун рӯи телат сиёҳ. гиш намонди бугӯ. муҳаммад мезанам ози. мерасна иҷада. ҳамин ира бидоз мешава бача. мемулам даи хуя пачак. ҳамзаин ба монам ҷо дароз мекашам. майли хуби хишам. о рӯзадор бечора эфира дида шишта мухи. ахеохи шармандае. апаҳо ин заралаш калон мега. чира? салом апаҷони булубулум. ва алайкум ассалом. махтак
паго эфир кунем. Эфир пага ба фикрам наметонам. Хай мумкин рӯз да бикунам. Пага хона даи? Булу фаҳмидам ки Саид сози хуби саломатии хуб. Ман дигар таъму тарафу тоб намехӯрам. Чо кади, чӣ ҳол дорӣ? Не кори ман фақат шиштан. Чӣ хеле кор буда, шишта пул кор мекунӣ? Ресторан ба ва аймара чӯ намехонӣ? Апаҷон мегам. Дар киҷо нест? Апаҷон дар я номер 2 канал букшон мешавад. Буфаҳмонед мега. Намедонам неки. Ҳамин канал будуруку бинапа. Ма чанд бина чӣ дорум? Ҳамин китоби дарда? Бай тахмин кӯдаки ман ҳамин қағам дода истай. Кадомаш? Чӣ ба? Кӯдаки калонӣ ё майдакӣ? Касе медона буга илтимос дар корай мега. Мане ки намедонам, ман надоштум хел. Исуф. Хай градусника мон бин. Чӯчакш бите хаб бин. Агар хаб накард, скоч кун. Пешравии канал чӣ хелай? Авлод Про. Чанд канал дорӣ худат? Ози Нурафен додам мега. Ба як номери як канал кушода меша. Агар 2 ё 3 та канал кушоӣ, монетизатсияда проблема меша.
мара хо ҷиқидагма хо кунам. апай булу канали ман дуроб бин ма чанд обуначи дурум. охи ма оза иҷа буромада баъд дуромада наметонам гашта иҷа. авая мегум ози ховум бара яке трактор бари хиррокаш мана шарманда ба ин 17-15 нафар гӯш карда мешина. соз раҳмат. саид мегум чанд канал дорӣ мегум монетизатсия ҳама киштагӣ. хуши ҷонатон хоб меред ман корам бисёр оле. мо бекорхуҷаем ака озирашта язна ғам намед язна нест бір рафт пеши занаш. апа ҳамо ду канал ина ин иш пу навай ку гап нест. ҳаматонда шабои хуш. о кида дуразбор надора. китоби дард ман инкам бераҳм несту мега. иха бераҳм несту мега. эй лела ман шумо нагуфтам шумо бераҳмен. ман шӯхӣ кардам апа. мегум ки китоби дард ягон 100-200 ҳазор подписчик дорӣ чӣ? ман ду канал дорум дар я номер кардам 1300 та под яки дигар 250 ва чӣ хел мешида боша. ина ҳамин китоби дарда пурс мега. духтаро хай шабои хуш ки мара хобм бурда сабахт боз телефонаи дастам меғабда. ҳаматонда шабои хуш. апай булума ва обуначи дорум. айки ҷо ёфтӣ қишама дарои ку ин чӣ хели цифрае ман нафаҳмидам. 181,000 ёки 1,000,000 чанд қай перевод кумада. хели цифрое ман якум бор дидестам. апа худшон мебиёя. ай мода ҳечка намебиёя ку.
خیلی ما خوبم برده